ҳамотон ба салому алайкум ҳамватано. Мана имрӯз бозори шаҳри Кунибодон нархҳои дарвозаҳо ва дигар чизҳоро ба навор гирифтем. Аз сайти нави мо метавонед нархҳои дарвоза ва чӯбҳо ва дигар чизҳоро тамошо хоҳед кард. нарху наво TG номи сайти нави мо. нархи наво TG мана бо ҳамроҳи Фирӯзҷон ба навор гирифта ҳисобием. ҳатман видео интизор боштон ва подписатсия накардагиҳо марҳамат дӯстон подписатсия кунедтон. нарху наво TG. Тана зимистонем тайёрӣ бур асос ҳезим бомур нархи кат 2700 сомо. мондагӣ навороя аз сайти мо нарху наво TG ҳатман тамошо хоҳед кард дӯстон. мана ҳама чизҳо бо хоҳиши подписчикҳо сабт гашта истодааст. нарху наво TG обуна шавед, аз навигариҳои ҳама чизҳо бохабар бошед.